Rahim Production. Kanal kanal. Kalbime kalbime. Kalbim kalsın. مردا که به زول کردی تو هر زندگی یک بار آتشه چی با من پیاندر بدم؟ گیر همی سغرات بر داره مؤسسه تعلیمی ته مؤسسه برم قبل من نیستم تو من چیون کده شست بدم برم ممنون میون میدونی شاخی گجده من پدرم مسئولیت پدر مادره من فرزن من نبیودت کردم استو همه تحت نظارت خیلی گپا کم که چیله؟ بگی بیان شا چیله؟ جبیو میدونی آخیا؟ دست مسئلته حز میبرم شست پیدا جا بجا میکنم میام بجن تست با مگت پدر نیستی رفتیم بچه یکی با خدمره رفتیم نه غلطی با رفتیم هر تو تفكو تانغامي تفكو یومشه 어때 칼로는 شهر 사이즈는 بندم بشه 칼로는 사이즈는 뭐다 این اینجا بود با فکرم 어다 معلمه نغزی اکا سلامتی ها خوبه طلبت ها آوردم عیزه بدونم شد 어다 خب اینمی اینه طلبی شما نیستن پیش بدون اینجا نبودن 어다 보면은 اینم اینجا رنگی سلام علیکم معلمه نغزی درسته اینمی اخرب اینمی همین جدا سندی که شما دا میخوندن بچه من با فکر ما 어디 어다 اخرب کن طلبتون رو بگیره اخرب کن در سندی که شما میخونن همین رو بگیره 어다 اخرب کن نفهمیدم چی گفتی؟ میگم همین بچه من در سندی که شما میخونده همین رو بگیره نمه لبه این بچه های تو در صدیق ما نمیخونن خیلی آدم ما در صدیق ما نداریم بگی برا بچه تا خیلی جمعه تو بگرن نگاه کنم چشم میبرم اکا برا گب میرسیم خواهر جون روزید میکنم یعنی چی روزید میکنم نه اکا همین رو قبول کنی اکا اکا گب میرسه حالی میاید کلام جمع میکنه اخرب کنه دم تمامی مال میکنیم راستی با صدیق بگن دندک اوخی کتی تا میمرم بیوی او چند بیارم همین سلام علیکم اپا نغزین درسته نمی طلبی شما یا همین ساعتی که شما دمه خونه بچه من بگو اینه ها اینه بینه ده نه نمه خونه اینجا ده نه این کدوم ساعتی رفته اینه دهم ساعتی که میگه که بچه من نمیخونه کدوم ساعتی نبودی تو آخی دل دیگر من خوندی گاوی 어디 어다 صبح زن هم تمام داشتین دل جگرم سو 어디 어다 دم تا بگی به چی بزنی آخی همه قاچان میاره تا ممبری رهی صدیق تا یاد بگیری ده صدیق هم میگردونم حالا نیافته تو در کدوم صدیق میخونی دل جگرم خودی چی آخی بزار کرد ممبری رهی صدیق یاد بگیری چی آخی 어다 ها اگر همین یا ساعتی تو مرا صدیق و صدیق بگردونی ما دستم دیر میمونو واه
кабзали там ранги ёвониё базеш меган ки кабзали ранги қирғаниё айёвонам нестим ай қирғанам нестим духтари автовокзалам падарам ай очам ҷудо шудагиай панҷнимо зиндагонӣ кардим ай шавҳарам ҷудо шудем вақте ки ҳомиладор будам дар қадам бачаам буд ҷудо шудам ромадам дарманди маро набувад бе ту даво баъде мегам рашки занак дора мардак надора бохири аки рашк буд ҷанг буд аки хабар нағзбинӣ буд ошиқӣ буд мегзашт мерав вале очам баъде ки мисол ай шавҳар якамш ҷудо шуда шавҳар кард якам устоди ма сайди исмоилов гури арабшо очаи ма ай вақтшам давраи духтариёш рақоса будагиай баъд оста баъд ҳофиза шудагиай айдон деҳқон бача авай даме бумадем ҷумъа пумад тасарому тоқи рақс мекардем тоба ягон бор бурутит мондаги ҳастанд не майда будам хурд будам очам мора вақте ки партофт ки хидм бепадарӣ кашидам дарбадарӣ кашидам намехоҳам ки фарзанди макашам то ҳозир ҳамин азобам ҳама чӣ барои фарзанд акай фахриддин бо ҳамроҳи дар мероҷ гашта гуфтае ки манижа мора мисол набромадестаи мо духтар мегирем сабаби ҷудошавӣ ма дар шавҳарам хак рости гап намехоҳам ки ягон каса ганда кадан сиёҳ кадан абаде ки оиладор шуда тамоман нисбати фарзандаш меҳраш кам шуд қар накун ту ёр қаҳри мара наёр то нашава бушай ма шавҳар кадагӣ набудам ай чӣ ҳисобе ки мисол ма мухлисора ганда намекунам баъзе одамое ҳастанд ки намефаҳманд дар ҳамин дунё ҳамин зиндагӣ ҳичи надидам аз зиндагии худмонам надидам ай бахмам надидам мо нағзида гирифтагӣ бале қариб 7 сол гаштам не ки мошинша баном мекунам худам ҳай кунам хонаворамо хонора нехай мошина банои макна хонара банои худаш кунам мардак дар дарахт кашон нестае ку мисол бири бичиниву гири бари нест ки хел мисол одами муъмини мусулмоне ки чӣ хеле ки зан фарзанди хича нигоҳ мекуна чӣ хеле ки оилаи хича нигоҳ мекуна мисол ҳама хел муъмини мусулмон боша ки гулхор дошт ман надонистум ширин ёракум ёр дошт ман надонистум Rahim Production. салому алайкум дӯстон ҳаводорони сомонаи раҳим продакшн барномаи сирҳои нофта манзури шумо мегардад меҳмони барномаи навбати мо ҳузур дорад яке аз чеҳраҳои шинохта апаи манижабоно яъне манижаи арабшо шуморо ба барнома хушомадед мегӯям апаҷони азизи ман ва таманниёти худро ба кулли он нафароне ки ин лаҳза моро тамошо дорад баён мекардед ташаккури зиёд салому алайкум мухлисони азиз раҳмати калон ки шумо маро ба ин барнома даъват кардед ташаккури зиёд апаҷони азиз тайёрем ба қисмати саволҷавобҳои барнома бале аллакай тамошо кардагӣ ҳастин ҳамин барномаи моро ягон бор якам савол ба шумо чунин дода мешавад апаҷони азизи ман ки оид ихтон маълумот медодед дар куҷо таваллуд шудагина айни ҳол ба чӣ коро машғул ҳастед рости гап бисёр мухлисо мара савол метаҳанд ё ай пеш мебинанд мегӯянд ки апай манижа ты ёвонӣ бо баъзеш мегӯянд ки тай қирғанӣ мегӯм шона ки на ай ёвонам на ай қирғану мегӯянд кабзали там ранги ёвониё баъзеш мегӯянд ки кабзали ранги қирғаниё ай ёвонам нестим ай қирғанам нестим духтари автовокзал дар мо хурдим калон шудагиам мактаби 92 хондагиам то ҳол хай маълумоти ёлӣ надорам яъне маълумоти миёна бале баъди мактаби миёнаро хатм кардан ба заводи шавҳарбаронӣ ҳамин бисёр хидмона ҳамин хел одат дайда ҳамин буд карда духта тез шавҳар рӯтем ҷо рӯтем ҷонмон халос шавад ташаккури зиёд як ҳазл буд апаҷони азиз дим савол падар модар дар ҳаёт ҳастанд рости гап модарам ҳасте падарам несте падарам ай очам ҷудо шудагиай мора кати апам дар дасти момам мондагиай аяму вақташ то ҳози хай кати момам местем худо ба шукр ки ба обрӯ мақсад момам мора шуд дод шавҳар дод хай дар насиби тақдир набудам хел ҷудо шудем то ҳози кати момам зиндагӣ мекунам шавҳар кардам ай шавҳарам панҷнимо зиндагонӣ кардем ай шавҳарам ҷудо шудем вақте ки ҳомиладор будам дар қадам бачаам буд ҷудо шудам ромадам худо ба шукр ҳози бачам синфи ду мехона 8 сола бепадар худам ҳамхози калон кадистам шуд чӣ хеле ки худам бепадар калон шудам ҳамхи фарзандам бепадар калон кадистам то ҳози дар тарбияи момам холаҳом тавоём хидмат бачамам шумо дар ҳаёт қӣ неста ки ҳам хитон бепадару модар калон шудем фарзанди шумо ҳам бепадар калон шудеса